Ассалому алайкум устодони меҳрубон. Ман хонандаи синфи 11 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии номри 44 ноҳияи Ёвон мебошам. Чӣ хеле ки шумо мебинед, ин лоиҳаи сохтаи ман семензавод мебошад, ки шакли на чандон калонро дар бар мегирад ва ин лоиҳаи сохтаи ман истеҳсоли семент мебошад. Лоиҳаеро ки мебинед шумо, яъне аз инҳо чангу борҳо дар дохили инҳо ҷой гирифтааст ва аз ин яъне дар дохили ҳамон яъне истеҳсол мешавад. Ман инро шакли калони ин макетаро созам. ин ягон муҳаррике ки яъне коркунанда надорад, чунки ман инро танҳо фақат шакли макеташро сохтам. ин яъне аз он конҳои канданиҳои фоиданок яъне истифода мешавад. шумо аввал тарзи кори ҳамин завод аввал чӣ мебиёяд? баъд вай майда мешавад, шағал мешавад, баъд гуҷо меравад, баъд охири он баъд семент мешавад. ҳамина кӯтоҳака гӯед? дар инҷо заводи ба шакли хурдтар оварда шудааст. аз ҳамин сабаб баъзе ҷойҳои яъне завод ки яъне асосан он ҷойҳо истифода мешавад, ман он ҷойҳоро яъне ихтироъ кардам. тарзи кори ба фикри ман дар заводи шумо гуфтан дар кор ки аввал санг калон мебиёд, ё мумкин мошин қатӣ биёранд, ҳамура дар завод меандозанд, дохил мекунанд, ҳамуна як бора пахш карда семент мекунанд ё тар мекунанд. чӣ хел яъне тарзи дар ин завод ворид шаванда ҳамон сангҳое ки шумо устод мегӯед, онҳо ба шакли хурд карда шуда баъд ба ин завод яъне дохил карда аз онҳо қопчаи семент истеҳсол мешавад. мо гуфта метавонем ки аз дуди ғализи заводҳо, заводу фабрикаҳо мо дар натиҷа ягон истеҳсолот карда метавонем. мисол метавонем бо килонка, бо ягон моддаи химиявие ки якҷоя дар натиҷа мисол резин ва дигар ашёҳои барои зиндагии мардум ашёҳо сохта мумкин аст. ташаккури зиёд устодони азиз. ман кӯшиш мекунам ки дар оянда ин заводро яъне ба шакли калон, макетаи калонашро истеҳсол кунам. маҳсули овардаи ман дар ин ҷода боғи фароғатӣ мебошад ва миксер дастӣ мебошад ва боғи фароғатӣ дар ин ҷо аз муҳаррик, нақб ва дар ин ҷо лампаҳо мавҷуд аст. шумо гуфта метавонед ки чӣ хеле шумо макет пешниҳод кардед, то дар ҷумҳурӣ ё ки дар шаҳри Душанбе шояд аз ида беҳтар, хубтар ё ки аз шумо мисол чӣ хубият дорад аз боғҳои истироҳатӣ дар шаҳри Душанбе аст? хубияти онҳо дар он аст ки яъне аз дигар маҳсули даст ва дар он ҷо мебошад яъне фурӯзонакҳои дигар ё шаршараҳои дигар. мо метавонем дар ин ҷо шаршараҳоро дигаргун намудем ва дар ин ҷо нақбҳо ва лампаҳоро дигар намуд карда ва аз шаҳри Душанбе мо мехоҳем ки то 30-солагӣ истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон ин намунаҳоро зиёд кунем. асбоби дуюми ман яъне миксери дастӣ мебошад ва вақте ки мо онро ба ноқил яъне мегузаронем ва ин тоб мехӯрад, маҳсулот вақте ки тайёр шуд, лампа хомӯш мешавад. ҳамин хел боғ дар Тоҷикистон ҳастми ё ин ки ана ин хел ки нем нағз мешавад гуфтани? дар Тоҷикистон боғҳои хеле зебо мебошад ва мо мехоҳем боз ҳам зебо намоем. Тоҷикистони азизи мо чӣ хеле мебинед гулгуну шукуфон бошад ва мисли сабзаҳо ҳама вақт шукуфон бошад.